салом дӯстон, дирӯз бозие доир шуд ки ҳама интизораш буданд. Нимфинали ҷоми Испания ду дастаи муддаии унвони чемпионӣ Барселонаро бо Атлетико рӯбарӯ кард. Дар Ла Лига онҳо барои ҷои аввал мубориза мебаранд. Каталониҳо ҳамроҳи Реал дар садри ҷадвал буданд, дар ҳоле ки Атлетико танҳо бо як хол аз онҳо ақиб мемонад. ҳар ду даста дар ҳолати аъло қарор доштанд. Барселона 13 бозии пайҳам мағлуб нашуда буд. Атлетико бошад дар 8 бозии охири худ. Ин бозӣ шиддатнокии худро дошт, зеро Атлетико дар вохӯрии қаблии Ла Лига Барселонаро дар майдони худ мағлуб карда буд. Вале аз он вақт каталониҳо боз ҳам қавитар шудаанд. Тамошобинон майдонро пур карда буданд. Ҳаво аз эҳсосот пур буд. Ҳама интизори ин набард буданд. Шоми имрӯз Реал Мадрид ҳам бозии худро дар доираи ҷоми Испания дар меҳмонии Реал Соседад баргузор мекунад. Шумо метавонед фаворити худро бо 1x интихоб карда фоидаи пулӣ низ ба даст оред. Онҷо сабти ном осон буда, пардохт аз тамоми гӯшаву канори дунё дастрас мебошад. Ана барои шаҳрвандони Тоҷикистон бошад, то 8000 сомонӣ бонус дар аввалин пардохт бо калимаи серноки TG БАРСА пешниҳод мешавад. Силкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. аз дақиқаҳои аввал Атлетико ҳуҷумҳои сахтро оғоз кард. Ҳамагӣ пас аз чанд лаҳза Гризман аз тарафи рост партофти зебое ба Алварес дод, ки хатар барои Шесни эҷод кард. Дар зарбаи кунҷии аввал Гризман партофте намуд, ки Лангле равиши тӯбро иваз намуд ва Алварес онро ба тури дарвоза равон сохт. Каталониҳо ҳайрон монданд, дар ҳоле ки Атлетико фурсатро истифода бурд. Перехвати аҷиб аз тарафи Алварес, паси аҷиби ӯ ба Гризман, ҳаракати ҳамлагарона бар зидди Балде ва зарбаи дақиқ. Атлетико дар 10 дақиқаи аввал пешсафии худро таъмин кард. Барселона танҳо пас аз ин ҳушёр шуд. Аввалин бозингаре ки масъулиятро бар дӯш гирифт Ламин Ямал буд. Дар дақиқаи 12 Педри тавассути Рафиня тӯбро ба Ферран Торрес дод, ки қариб бо дарвозабон як ба як монд, аммо Мусо бо суръат пеш омад ва зарбаро баргардонид. Каталониҳо бо суръат ҳуҷум мекарданд. Ямал, ки бо бозиаш муҳофизатгарони Атлетикоро ба мушкилот дучор кард, тавонист Галанниро маҷбур кунад, ки бо қоида вайронкунӣ пеши роҳашро бигирад. Ҳамагӣ пас аз чанд дақиқа Ямал бо Кунде якҷоя ҳуҷум сохт. Кунде ба маркази ҷаримагоҳ партофт анҷом дод ва Педри тӯбро вориди дарвоза кард. Барселона иваз нашуд ва бо фишори сахти худ вақти зиёдро дар майдони рақиб мегузаронд. Ниҳоят бо фишори сахти худ зарбаи кунҷиро ба даст оварданд. Пас аз он партофти Рафиня ва зарбаи Кубарси аз масофаи наздик тӯбро ба тури дарвоза фиристонд ва ҳисобро баробар кард. садои мухлисон баланд шуд. Каталониҳо бозиро баргардонданд, вале Атлетико ҳам худро гум накард. онҳо дифоъро мустаҳкам карда ҳамлаҳои Барселонаро каме кӯҳиш доданд, аммо бо вуҷуди ин каталониҳо бо шиддат ҳуҷум мекарданд. зарбаи кунҷии навбатӣ ҳам марговар буд. Иниго Мартинес бо сар зарба зад ва дарвозабон натавонист чизе кунад. Барселона бо пешсафӣ ба танаффус рафт. Атлетико пас аз танаффус хело тамаркузона бозиро идома дод ва ҳуҷумҳои аввали Барселонаро безарар мегардонид. Аз тарафи дигари майдон Гризман як ба як бо Шесни баромад, вале дарвозабон боз як қаҳрамонии дигар нишон дод. Диего Симеоне тағйирот кард. Лино ва Молина ба бозӣ омаданд. Барселона бозиашро идома медод ва дар дақиқаи 70 Ямал пасе ба марказ дод, ки Левандовски бемушкилӣ онро вориди дарвоза кард. Боз ҳама фикр карданд, ки ин бозӣ ба поён расид, аммо Атлетико таслим нашуд. Дар дақиқаи 82 Лоренте ба Корея партофт дод, ки он ҳам тӯбро ба марказ дод ва Лоренте зарбаи дақиқ зада ҳисобро 4-3 кард. Дар лаҳзаҳои охирин Барселона хато кард. Лино аз чап вориди ҷаримагоҳ шуд ва ба марказ партофт анҷом дод. Серлот тӯбро бо як ҳаракат вориди дарвоза намуда баробариро баргардонид. бозие ки ҳама интизор доштанд тамоми интизориҳоро бароварда кард. аввал Атлетико бозиро сабт кард, баъдан Барселона онро баргардонид, аммо дар ниҳоят Атлетико ба таври афсонавӣ тавонист бозиро наҷот диҳад. ҳамаш дар бозии ҷавобӣ акнун ҳал хоҳад шуд. моро ҳамроҳ бошед, то аз навгониҳои дастаи Барселона сари вақт огаҳӣ пайдо кунед. то боздид дӯстон.